Ассалому алайкум, ҳамватанони азизу гиромӣ, тамошобинони азиз, шогирдони муҳтарам, ҳамзабонони азиз, мардуме, ки барномаи «Чашмаи умедро» тамошо мекунед. Умедворам, ки дар муддати ин тӯли як соле, ки мо якҷоя суҳбат карда истодем, барои шумо як манфиати хуб аст. А хотир набарояд, ҳар боре ки дар ҳамин барнома чизе хуб мегиред, чизе мусбат мегиред, ба худатон лайк мондан хотир набароред ё рафиқотон барои кардан гиред, ки бисёртар халқи мо ин чизро омӯзад, бисёртар фаҳмад, фаҳмиши халқи мо дигар шад. Мақсади асосии мо ин аст, ки ба сабаби барномаи «Чашмаи умед» ба халқи мо ёрдам кунем барои дигаргунии тафаккури сарватмандӣ, барои дигаргунии фикронаи мардуми мо, барое ки мардуми мо як нақшаи ояндаи зиндагии худаша кашида кор кунаду халқи мо аз мардикорӣ бурояд, аз кори сиёҳ бурояду илм ба наздиктар шудан гирад, мутахассис шудан гирад, профессионал шудан гирад. Барои ҳамон, ба ҳамин мақсад ман барномаи «Чашмаи умедро» мо ташкил кардаги ҳастем, гап мезанем, кор мекунем. Умедворам, ки дар ҳар як соҳае, ки ман гуфта рафта истодиям, агар ки шумо 2% аз ҳамин гуфтагиҳои ман истифода бареду, баҳра бареду, амал кунед, иншоалло, вай натиҷаи хеле хуб метиҳад. Ин дарс мехоҳам, ки гап занам дар бораи чӣ хел китобро омӯхтан ва барои чӣ бояд, ки шумо китобхония сар кунед. Баъзе шумо уже китоб хонда истодед, ман дида истодам, дар комментариҳо шумо менависед, ман хеле хурсандам. Росте гап, мана аста аста дида истодиам, ки аз рӯзҳое, ки сар кардем барномаи «Чашмаи умед», мумкин ки 100 000 просмотр буд ё ки 100 000 тамошобин дошт, ё ки вай неки ва ё одамои ҳархела буданд, ҳархела. Як қисмаш, мисол, мумкин ки мумкин бизнесменам нест, мумкин намехоҳадам бизнес кардан, як қисми дигараш, мисол, мумкин дигар соҳа ба одамо, ҳархела соҳа буданд. Вақте ки ман дар бораи ҳар як направление гуфтам мегирам, мумкин ҳама ба, мисол, ателе дар кор нест ё ки ҳама ба магазини запчасть дар кор нест ку, ҳама ба мумкин ё ки боғи интенсивӣ ё ки теплица дар кор нест ку, ин чиза ё ки птицефабрика. Ин чиза ҳама одаме мебинад, ки ҳамин чи ба дар кораш аст, ҳавасаш аст ё вай ҳаст. Дуруст, барои ҳама қадар чизҳое, ки мо умумие ки мегуфтем, халқи бисёре буд. Вақте ки ҳар як чиз соҳа ба гап мезанем, ҳамон одамое, ки ҳамон соҳа ба ҳавас дорад, ҳамон соҳа ба ният дорад, ҳамон чи ба ҳамон одамо тамошо карда мегирад. Ҳозир ман гап мезанам як чизе, ки барои ҳама зарурият дорад: ин чӣ тавр китобро омӯхтан. Китобро хондан дар кор нест, китобро омӯхтан дар кор. Хондан дига, омӯхтан дига. Чӣ фарқият дорад хондан ва омӯхтан? Вақте ки шумо китобро ҳамту хонда мегузаред, майнаи сари шумо гумон мекунад, ки барои ман ҳамин чи бас аст, ҳамин чи достаточно аст, ҳамин чи бас аст, ки просто донам ҳамин чиза. То есть ман дигар, агар дигар хел карда гӯем, ҷамъи просто ахборот, то есть набор информация делад. Чӣ дар кор? Аз сабаби чӣ? Аз сабабе ки мани шумо мактаби миёна, мисол, хондагӣ ҳастем 10 сол боз. Мактаби миёна ба мо баҳо мемонанд, ҳамин баҳои панҷа мемонанд ё чора мемонанд, се мемонанд. Аз чӣ нигаҳ карда мебинанд? Аз агар ки ту нағзтар такрор кунӣ гуфтаги муаллима, ту чӣ қадар хубтар такрор кунӣ гуфтаги муаллима, ту ба панҷ мемонанд. Ё ки чӣ қадар хубтар такрор кунӣ чизе, ки ҳамин учебник банавистага, китоби мактабӣ банавистага, ҳаваят дуруст такрор кунӣ, ага ту ба панҷ мемонанд. Лекин нишонаи оне нест, ки ту соҳиби илм шудӣ. Ин нишонаи он аст, ки ту ҳамчун диктофон ҳамон чиза хотират ба доштӣ. Вақте ки мо гап дар бораи ҳаёт меравад, шумо диктофон ба худатонро табдил додан мумкин не. Барои ҳамон китоб хондан ин мазмуни оне надорад, ки шумо бо набор информация кунед, то есть бо як чиз дига донистан, бо як чиз дига ҷамъ кардан. Не, китоб хондан ин омӯзиш, ҳамона омӯхтан аст. Чӣ хел ҳава бояд, ки шумо омӯзед? Ман ҳозир чорта чиза, панҷта чиза бо гуфта мегузарам, барое ки мехоҳам, ки шумо нағз карда китоб бисёр хонед, китоб бисёр омӯзед. Чӣ ба мана мефаҳмед? Шумо диққат кунед: одаме, ки китоб мехонад, одаме, ки китоб мехонад, ҳазорта ҳаёт аз сар мегузонад. Мисол, вақте ки шумо китоби як автора мехонед, шумо 70-80% чизе, ки вай одам фаҳмид ҳаёт ба, чизе, ки вай одам донист ҳаёт ба, чизе, ки вай умраша ҳамон ба сарф карду, ҳамон чиза омӯхт. Мана, мисол, вақте ки шумо «Шоҳнома» мехонед ё ки «Камола» мехонед ё ки, мисол, Саъди Шероза мехонед, сарфи назар кадомаше ки нахонед, ҳар якти ҳавай аз чизе, ки аз сар гурзонду, эҳсосоте, ки ҳавай асал полностью қабул карда гурзон, ҳавая менависад китобба. Барои мо одаме, ки китоб мехонад, ҳазорта умр мебинад. Одаме, ки китоб намехонад, танҳо якта умр мебинад, ҳамон умри ночизи худаш. Барои чи умри ночиз гуфтам? Чунки одаме, ки китоб намехонад, умри худаш хоре қатӣ мегузарад. Одаме, ки китоб бисёр мехонад, умраш Тамоман дигар хел мегузарад. Чиба ки фикронаи вай дигай, сари вай ба фикронаш дигай, ақидаҳои дигай, ақидаҳои бақувват аст. Шумо тасаввур кардаед, ки ҳамту тасаввур кунед, ки шумо 1000та илми, 1000та фикри хуб дар саратон ҷо шуд аз сабабе ки 1000та китоби хуба хондед. Одаме ки китоб мехонад, ҳар боре дар сараш фикрҳои нав пайдо шуда мегирад. Хотиратон бошад, дар як барнома ман гуфта будам, ки якчандта хосиятҳои асосии мозги одама ман гуфта будам. Ман гуфта будам шумо, ки инсон қариб 98-99% фикре ки имрӯз дар сари шумо ҳаст, ин фикри дирӯза ҳаст. Барои чи ҳаёти одамо дига намешавад? Аз сабабе ки сари одам ба 99% фикри дирӯза ҳаст. То есть ҳамон фикре ки имрӯз саратон ба ҳаст, ҳамин дирӯзам буд, бо фикри дирӯза парерӯз буд, як рӯз пеш буд. Барои ҳама қадар умр ҳамин хел гузаштан мегирад. Барое ки ҳаёт дигар шавад, доимо фикри нав буданаш дар кор. Дар сари шумо фикри нав шумо ба нигоҳатона дигар мекунад, нақшаатона дигар мекунад. Ҳамин фикри нава гирифтан ҳама чизи осон бисёр китоб хондан аст. Значит, бо такрор мекунем: одаме ки китоб мехонад, 1000та умр аз сар мегузонад. Одаме ки китоб намехонад, якта умр аз сар мегузонад. Ин як доказательство. Дуюм чизе ки шумо бояд ки фаҳмед: одаме ки илм дорад, владея знаниями, владеет миром. Одаме ки илм дорад, дунёгир аст. Одаме ки беилм аст, худи ҳаёти худаша даже идора кардан наметавонад. Диққат кунед, бо такрор мекунам: имея, владеешь знанием, владеешь навыком, владеешь миром. Одаме ки илм дорад, дунёя дунёгир аст, дунё ба муваффақ аст, машҳур аст. Одаме ки илм надорад, ҳамин ҳаёти худаша даже идора кардан наметавонад, ҳамон ҳаёти худаш ба хориҳо мегузарад. Беҳад фаҳмиданатон дар кор. Барои ҳамон чӣ кор карданатон дар кор? Ман якчандта чизҳои асосӣ гуфта мегузарам, барое ки шумо китоб хонед, барое ки шумо ҳаётатон тамоман, чӣ гум, як скорости, як суръати тезтатар хати дига шуда ба пеш биравад. Бисёрҳо гумон мекунад, ки вақт нест барои китоб хондан, вақт нест. Гумон мекунад, ки китоб мехонад ҳамон одамое ки ё бекор аст, ё ки вақти холигӣ дорад. Ин гап дурӯғ. Чӣ ба шумо ҳама вақт 24 соат вақт доред? Ҳозирам 24 соат вақт доред, як сол пасам 24 соат вақт доред, 90 ба ҳам буред, 24 соат вақт доред, 40 ба ҳам бошед, 20 ба ҳам бошед, синну солатон кадом синну соле ба ки набошад, шумо ҳар ҳамин, чӣ гум, проходим аст. Ҳамон вақте ки мегузарад, ҳар сутка ба 24 соат аст. Барои ҳамин гаптон дурӯғ аст, вақте ки мегӯяд, ки вақт нест барои китоб хондан. Проблеми шумо вақт не, проблеми шумо фаҳмиши он ки ҳамин зарура ё не, приоритет, то есть чӣ заруртар аст, ҳавая бояд ки одам ҷудо кардан тавонад: чизи зарура аз нозарур, чизи волотар аз новолотар. Ҳамина фарқаша кардан одам тавонистанаш дар кор. Тӯй ба меред ку, дигар чизҳо ба вақт меёбед ку. Барои ҳамон вақте ки одам мегӯяд, ман намоз хондам ба вақт намеёбам ё китоб хондам ба вақт намеёбам, ман мефаҳмам, ки ҳамин одам чизи зарурия аз нозарури фарқият кардан натавониста истодааст. Барои ҳамон якум шумо бояд чӣ кор кунед, барое ки бисёртар китоб хонед? Якум бояд чӣ кунед? Шумо бояд қарор кунед, ки ман бояд ки як маҳ ба ақаллан якта китоб мехонам. Аз якта китоб сар кунед дар як моҳ, баъд ният кунед, ки як моҳ ба дута китоб хонед, баъд ният кунед, ки чорта китоб хонед. Чорта китоб ин ҳар ҳафта якта китоб, як сол ба 54та китоб мешавад. Шумо яке одами донотарин мешавед баъд аз 3 сол. Баъд аз 3 сол шумо як одаме мешавед, ки аз табақае ки ҳамон гирду дину атрофи шумо ҳаст, яке одами донотарин. Мастер мешавед баъд аз 7 сол. Профессионал, мастер кунем, профессионал мешавед баъд аз 7 сол, мастер мешавед баъд аз 10 сол, 15 сол. Баъд аз 25 сол ҳамон сфераи худатон ба дунё ба номер як шудан метоед, дунё ба, агар ки ҳамин стратегия ман гуфтагия қапида гиред. Ин беҳад зарур. Шумо мехоҳед, ки мана пастана мепурсед: «Муаллим, ман чӣ сар кунам? Муаллим, чӣ хел кунам? Муаллим, чӣ кор кунам?» А ҳамин сар кунед. Шумо тасаввур кунед, ки шумо назди об, назди оина барафтед. Оина, оина дидед? Манами оина, зеркало, оина барафтед, худатонро мебинед оина ба, дуруст? Шумо то дастатонро набардоред, аксатон ҳаракат намекунад. Шумо то ҷисматонро наҷунбонед, акси шумо дар назди оина ҳаракат намекунад. Шумо метавонед, ки ин ҷисматона наҷунбонда, ҳеҷ кор накарда, аксатона маҷбур кунед, ки ягон ҳаракат карда ё дасташа бардорад, ё ки ягон мимика кунад? Метавонед ин кора кардан? Ин ақле не, ина кардан намешавад. Ин чӣ гуфтаги гап? Ин гуфтаги гап, агар шумо хоҳед, ки аксатон дигаргунӣ пайдо кунад, аксатон дигар шавад, шумо бояд, ки ҳамин ҷисматона ягон хел ҳаракат ба дароред. Дуруст? Ҳаёт ҳамин хелай. Ҳаёт ҳамин хел аст, ки анамо акси шумо мана ин ҳаёт аст, ине ки берун ба ҳаст, ҳаёт шумо ба метиҳад. Анава ана барое ки ҳаётатон ба як дигаргунӣ пайдо шавад, шумо бояд, ки худатон дига шед, фикронатон дига шад, рафторатон дига шад, внешний вид атон дига шад. Берун ҳамту нигоҳ мекунӣ, ҳусну худатон ба ухаживать кардантон дар кор, худатон дига шунатон дар кор, суханатон дига шунаш дар кор. Вақте ки шумо ақлатон дига шунан гирифт, суханатон дига хел буромадан мегирад. Барои ҳамон якум худатона дига кардан дар кор. Барои худатона дига кардан дар кор, ин беҳад зарур, китоб хондан. Барои ҳамон вақте ки мегӯяд, ки вақт надорам, ин гап неправильно, нодуруста. Шумо аз чӣ сар мекунед? Система приоритет выбирайте. Ин чӣ гуфта гап? Чӣ важный тарай шумо, ба ҳамон чиза выбирать кунед. Чиз зарурият волотарай, ҳава шумо бояд, ки интихоб кунед. Ҳамон системаи интихоба ба қувват қапед. Шумо худатон ба интихоб кунед, ки ман ҳар моҳ ақаллан якта китоб мехонам ё ки як моҳ ба ақаллан дута китоб мехонам. Ҳамин хел қабул кунед майнаи саратон. Якум, бояд, ки шумо ҳамин кора кунед. Дуюм коре, ки шумо бояд кунед барое ки китобхон шавед, вай ҳамон чизе, ки китоба мехонед, чизе, ки китоба мехонед, ҳамон чизе мехондага қайд кардан гиред китобба. Китоба шарт нест, ки ҳамту хонда гузашта бурафтан. Ман мехоҳам, ки шумо аз китоба омӯзед. Китоба хондан дар кор не, омӯхтан дар кор. Ҳеҷ гап не, бо як дигаша мехаред вай китоба. Чӣ кор кардантун дар кор? Вақте ки китоба мехонед, цветной маркер гиред. Ҳамин подсознание мо ҳаст, сознание ҳаст, подсознание. Подсознание мо шумо ба ёрдам карданаш дар кор. Нигоҳ кунед, ё подсознание шумо душмани шумо ҳай, ё ёрдамчии шумо ҳай, ё муқобили шумо кор мекунад, ё шумо ба ёрдам мекунад. Мисол, баъзе одама бинед, мегӯяд, ки ман мехоҳам, не ки нашудан аст. Мехоҳад, не ки бовар намекунад. Ин чӣ гуфта гап? Подсознание ш против ҳавай кор карда истода. Мегӯяд: Ман сахт мехоҳам ҳаётам дига кунам, ман сахт меҳам сарватманд шудам, ман сахт мехоҳам, ки олим бошам, бузург шудам, бақувват бошам, не ки ман наметавонам кардан». Чӣ ба наметавон кардан? Чиба ки тамбалай характераш, чиба ки худаш ба боварӣ надорад, чиба ки тарсаша, чиба ки пула управлять кардан наметавонад, ҳамон навык нест, ҳамон ҳунар розӣ пайдо нашуда. Ҳамаи ҳамин чизо нобоварӣ ба мебиёрад. Ҳама проблема калон вақте ки одам худаш ба бовар надорад, ҳамон вақт ба подсознание против ҳамон одам кор мекунад. Сознательно вай мехоҳад, ки муваффақ шавад, лекин подсознательно ҳаме коре мекунад, ки муваффақ нашавад. Рафтораша подсознание управлять мекунад, хоҳишаша сознание. Диққат кардастед, чӣ гуфтагим? Барои ҳамон то инсон худаш ҳамин чиза нафаҳмад, дигаргуни ҳаёташ ба намебиёд. Барои ҳамон вақте ки шумо китоба мехонед, подсознание шумо ба ёрдамчӣ шуданаш дар кор. Чорта чиза бояд, ки шумо кунед. Он чорта чиза: чорта маркера гиред, чорта маркера гиред, чорта маркер. Якдум маркер — зелёный маркер. Ҳамина психолого давним давно омӯхта буромаданд. Зелёный маркер чӣ кор мекунад? Маркери сабз — текстовый маркер, текстовый фломастер қати, ки мисол текст ба менависед, не ки хондан шавадаве. Он фломастере, ки доска ба менависед, бо вай қати накунед. Именно текстовый маркер, ки китоб мехонӣ, подчёркивать мекунӣ. Чорта маркер буданаш дар шумо. Сабз, анамон маркери сабз қати ҳаме калимаҳое, ки дар бораи сарватмандӣ ай, қайд кардан мегиред, қайд кардан мегиред. Мисол, доход, мисол гӯем, богатство, мисол, даромад, бойгарӣ, пул, муваффақият. Ман ҳамин калимаҳо сабз қати подчёрка карда рафтан мегиред. Аста аста, аста аста, вақте ки ина шумо ҳазорҳо бор кардед, майнаи сари шумо ина қабул кардан мегирад, қабул кардан мегирад, худаш ба наздик ҳис мекунад. Дуюм — сурх. Ҳамин фломастери сурх қати ҳамон калимаҳое, ки шумо ба мушай мекунад барои муваффақ шудан, ҳамчун страх а зиёд мекунад, тамбалия зиёд мекунад, гумона зиёд мекунад, бефаҳмия зиёд мекунад. Мана мисол, калимаҳои страх, лень, тарс, тамбалӣ, гумон, расход, Мана ҳамаи ҳамин чизҳо, ки пессимизми, ҳамаи ҳамин калимаҳое, ки шумо ба мушай мекунад, ҳамаи ҳамон калимаҳоя сурх қатӣ кардан мегирад. Чиба? Чиба ки майнаи сари шумо сурха вақте ҳамин цвети сурха дид, ранги сурха дид, худаша медорад. Барои ҳамон светофор сурхай, барои ҳамон мактаба ручкаи сурх қатӣ ислоҳ мекунанд хатои талабаҳоя. Барои ҳамон, агар ки шумо даже ягон ҷо баравед, дарба нависига «Вход запрещен», ҳаваи сурх қатӣ нависта мешавад. Ягон бор шумо надидед, ки кабуд қатӣ ё ки сабз қатӣ ё ки вай қатӣ навистагӣ бошад. Ҳамин ҷо ба сурх қатӣ менависанд, «Вход запрещен» гуфта, даромад манъ аст гуфта. Ҳамин ҷо ба ё ки вход, выход вай ба нигоҳ кунед, самолёт ҳамаш сурх дар мегирад. Барои чӣ ин чизҳо ин хел мешавад? Сурх манъ, манъ, манъ. Ин барои ин беҳад зарур. Ҳамон чи майни сари одама аста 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 тарбия кардан, манъ кардан мегирад. Шумо баъд аз як сол, 2 сол мебинед, ки вообще наметарсед. Мебинед, ки ман агар пештатар ин хел будед, агар хароҷототон зиёд буд, расходотон зиёд буд, мебинед, ки ҳава шумо аста аста вай идоракуния сар кардед, аста аста порядок шудан мегирад. Баъд сеюм, маркери сабз, маркери кабуд истифода баред. Кабуд истифода баред. Ҳамон чизҳое, ки ба ақлӣ аст, ҳавая нависед. Мана мисол, ҷумла бинависед, ки барои муваффақ шудан устоз ёфтан дар кор. Значит, ҳамон ҷумла кабуд қатӣ хат кашед. Барои муваффақ шудан, муваффақият аст, менависед сабз қатӣ, устоз ёфтан дар кор. Ин калиди чӣ? Устоз ёфтан дар кор. Ман ҳамин хел чизҳо, ин чизҳо чизҳои баақле. Баъзе ҳикояҳое, баъзе притчаҳо ҳаст унҷиба, баъзе чизҳое ҳаст, ки мисол беҳад насиҳат гиранд, панду ҳикмата ва ё ҳамаш панду ҳикмат ва сабз, ҳамон кабуд қатӣ хат кашед. Баъд калиди чизҳоя зард қатӣ. Мана мисол, светофорро нигоҳ кунед, сурху сабзу зарда. Зард чи ай? Тайёр шав, тайёр шав, тайёр шав. Мана мисол нависаге ки агар ки шумо ҳар рӯз якта, ҳар моҳ ақаллан якта китоб хонед, ага аз 30% то 200% даромадатон солба зиёд мешавад. Анамон ҳар моҳ якта китоб хондана зард қатӣ хат кашидан дар кор. Ё ки нависаге, ки ҳар одаме, ки мехоҳад, ки муваффақ шавад, аз болои худаш бояд кор кунад. Значит, болои худаш кор кардан ин калиди чӣ? Анамин калиди чизҳо ҳамаша зард қатӣ кардан дар кор. Значит, ин дуюм пункте, ки бисёр шумо бояд ки диққат карда кунед. Вақте ки ҳар чизе ки меомӯзед, қайд кардан гиред. Ҳар чизе ки меомӯзед, қайд кардан гиред. Бо як чиз дига аст, ҳамин дуюм пункт ба гуфтани ҳастам. Ҳамон калиди чизҳое, ки унҷиба ҳаст, ключевые слова, ҳавая метавонед, ки худатон ба конспект кунед, отдельно дафтар ба. Калиди чизҳоша хонда дидӣ, конспект кун, хонда дидӣ, конспект кун, хонда дидӣ. Вақте ки мо калиди чизҳо худат ба конспект карда фурмодан гирифтӣ, аста аста ин чи майни сараш ту ба ҷо шудан мегирад, хуб карда ҷо шудан мегирад. Баъд ту ҳамин китоб, ҳамин калиди чизҳоша хонда, тез тез бурафта, уже медонӣ, ки чӣ кор карда истодӣ, чиза омӯхта истодӣ. Ин беҳад ту ба ёрдами калом мекунад, беҳад ёрдами калом мекунад. Сеюмин чизе, ки шумо бояд ки фаҳмед, барое ки кунед, барое ки нағз китоб омӯхтан, бояд ки 25 каса ёбеду, 25 каса, ҳамин одамое, ки ҳамин соҳа ба ҳамон ба ҳавасаш аст. Ҳамон чизе, ки шумо омӯхтед, як касби дига ба омӯзед. Ҳамон чизе, ки аз китоб хонда донистед, ҳамона дигар кас ба нақл кунед. Вақте ки шумо ҳамин китоба хондагӣ чизатона дигар кас ба нақл кардед, ман гарантия медиҳам, ки якдамба уровни фаҳмиши шумо мебурад, ақли шумо мебурад, доноии шумо дигар мешавад. Худатон мебинед. Одамое, ки намефаҳманд, одамое, ки пессимистанд, ва ё қати баҳс накунед. Ҳамон одамое гап занед, ки ҳамин чи ба ҳавас дорад, ҳамин чи ба, чӣ гум, орзуш аст, мақсадаш аст, ҳамин чи ба положительное, то есть позитивный энергия бисёр ба қувват ёрдам мекунад шумо ба. Ҳамон одамо қати гап занед, ки ҳамин чиз ба фаҳмишаш аст. Ахотир набароред, одам чашмаш қатӣ намебинад, одам ақлаш қатӣ мебинад. Чашми одам ҳамон чизе мебинад, ки ақли одам вай ба иҷозат додан тавонад. Гӯши одам ҳамон чизе мешунавад, ки ақлаш гирад. Барои шумо вақте ки гап мезанед, дидед, ки одам ин чиза ақлаш намегираду, шумо ток гуфтанед, вай бед гуфта истодааст набошад, вай қати ин бора гап назанед. Вай одам дар ҳамон бораи каматун гап занед, ки вай ба ҳавасаш аст. Шумо маъқул неми ҳамон чизе, ки вай ба ҳавасаш аст, дар ин бора суҳбатам накунед. Равед дига ҷо, равед, дига одамое ёбед, ҳамон атрофатона дига кунед, ҳамон одамои гирдатонма ҷамъ кунед, ки гирдатон ҷамъ кунед, ки ҳамон соҳа ба фаҳмиш дорад, ҳамон соҳа фаҳмиш дорад. Ин чизе як чизи асосие, ки барои пешравии шумо беҳад зарурае. Ман ин китобе, ки дар дасти ман ҳаст, ин китоб барои ҳама нест, бачаҳо. Ин китоб барои ҳама нест. Ақли ҳар кас ин китоб ба намерасад. Ман ҳамин китоб ки дар даст мана, ин китоб барои ҳама нест. Ин китоб фақат барои соҳиби бизнес аст, владелец бизнес аст. Ин китобо ман ба фақат барои ҳамон навистагӣ. Чиба ки одам ин китоба ки дигар одам хонад, дигар профессия хонад, ин намедонам, ин обычный одам хонад, сарфи назар инженер астми, технолог астми, дигар дигар чи, ин система мумкин кардан надод. Не ки 30% ина мумкин кардан дод, 30% ина управление, модель счета внутренней семьи кардан дод любой одам, а не ки 70% ина барои фақат бизнесмен ин китоб. Ва проблемае ки бизнесмен ба ҳаст, обычный одам намедонад ку, намефаҳмад ку обычный одам. Барои ҳамон ман гуфтанем, ки ман ҳамин китоб дар дасти касе ки афтад, ҳамин китоба ҳафт бор хон, агар бизнесмен боша, иншоалло, 200-300% даромадат зиёд мешавад. Ман ҳамин китоб шумо ба як сол ба 100 000 доллар овардан метавад. Ман ҳамин китоб як сол ба 100 000 доллар овардан метавад, агар ки хонда амал кардан тавонӣ. Амал кардан натавонӣ, значит, ту нафаҳмидӣ, значит, ҳамон кора нафаҳмидӣ, чӣ хел карданаш. Агар ки ту ҳава амал кардан тунӣ, ин аз рӯи таҷрибае ки мо дидем, аз рӯи таҷрибае ки ҳаст, илме ки дар ин китобҳо ман ҷамъ карда навистагӣ, илме ки дар ин китобҳо аст, таҷрибаи ҳаёти ман, ино мана миллионер кард, як гала шогирдҳои мана миллионер кард. Одамои мефаҳмидагӣ ба хеле хуб ёрдам мекунанд, одами намефаҳмидагӣ ба ҳиче. Хар чӣ донад хондани қанду набот? Хара ҳамин мадрасаам баред, ки маккатуллоам баред, ки зину бандаша дигарам кунед, ки хар асп намешавад. Хар ҳамон хел хар мемонад. Барои ҳамон ақл барои ҳама нест, илм барои ҳама нест. Баҳс накунед он баъзе одамо қате ки қатитон баҳс мекунад. Агар ки дута одам якдигариш қате ҷанг кунад ё баҳс кунад, фикри шумо қате, айб аз оне кист? Мана, дута одам спорить кардана, баҳс кардана, айб аз оне кист? Кадомаш гунаҳгора? Ҳардуш. Ман медонам, ки бисёр шумо мегӯяд, ки ҳардуш гунаҳгор. Не, бародаро, ҳамонеш ки баақлай. Агар вай баақл бошад, бояд баробар нашад беақл қатӣ. Ҳамоне ки баақлай, бояд ки спорить накунад. Барои ҳамон вақте ки шумо китоб хондед, ақл пайдо кардед, шумо бояд ки спорить накунед дигаро қатӣ, баҳс накунед дигаро қатӣ. Шумо кори худатона карда пеш рафтан гиред. Фоидае ки худатон мебинеду ҳамон яктанимта ё рафиқатон мебинад, ана ҳавай кифоя аст, ҳавай ба дида бурафтан гиред. Хуб, агар ки дута одам баҳс кунад, чӣ ба гунаҳгор? Одами баақл аст. Одами баақл ягон вақт баҳс намекунад. Одаме ки ақлаш бузурга, баробар намешавад. Агар не, вай фарқият намемонад. Аҳмади Дониш гуфтагӣ аст як гапашба, ки баргаштану пои саг газидан мушкил. Ин мазмунаш ҳамин, ки саг агар биёду почаки шумо газад, шумо гашта пои сага намегазед ку. Вақте ки шумо баҳс мекунед одами нодон қатӣ, вақте ки шумо мехоҳед, ки отомстить кунед, қасос гиред аз одами бефаҳм, анамон ба монанде аст, ки саг омода пои шумо газид, шумо гашта сага мехоҳед қапеду почакаша газед. Ҳамон хел мешавад. Барои ҳамон одами бахт ягон вақт ин кора бояд накунад. Барои ҳамон шумо баҳс накунед одамои бефаҳм қатӣ, монед гаштан гирад. Ҳар ки дунёи худаш аст. Хоб, ҳар ки дунёи худаш аст. Ёфта хонед, бисёр китоб хонед, китобҳои мана хонед. Равед Хонаи дониш ба. Хонаи дониш 104 ба ҳаст дар Душанбе, Хонаи дониш 106 ба ҳаст, рафта хонед. Он 46-ум микрорайон ба фикрам, рафта хонед. Мо аста аста дигар зиёд кардан мегирем. Мо орзу дорем, ки ба сабаби китобхонӣ ба тақдири миллата мо як дигаргунӣ биёрем. Ин мешавад, вақт дар кор, вақт дар кор. Барои мо, ҳамватанони азизу гиромӣ, агар ки аз ҳамин барномае, ки ман мегӯм, ҳар боре ман ин барнома, барои худатон ягон чизи хуб гирифтагӣ бошед, аз сухан ба амал мебием. Поён ба дар комментарий нависед, чӣ чизҳо гирифтед, нависед: пункти як, пункти ду, пункти се, пункти чор, чӣ чиза фаҳмидед, чӣ хел кардан дар кор будааст, барои чӣ хондан дар кор будааст. Ҳамин чизҳо нависта фуреда маша. Ин хеле хеле хуб аст, хеле ёрдам мекунад. Ман умедворам, ки шумо хеле ба пеш меред. Ман умедворам, ки бо якдигар аз болои илм кор карда, аз болои ҳунар кор карда, аста аста мо ҷамъиятамо ба пеш мебарем. То барномаҳои оянда, садсола шавед.